аллакай чанд кас мешавад ки шикоят кариса ҳамин гуна ҳодисаҳо. Короче, бачаҳои тоҷик занг мезананд, хати ин духтаро ба телефон чақчақ мекунанд, ба ӯ духтар даъватшон мекунанд, ресторану столовиё меранд, мешинанд, мехӯранд, духтар боҳни дастшӯӣ мекунад, мехеза ӯ стак мебиро, шота мебиёранд, дар пеши бача мебинанд 30,000 35,000 рубл нависондагӣ. Аллакай чанд ҷавони тоҷик шуд дар фиреби ҳамин гуна мошенникҳо ғалтидеса. Бисёри занакҳо тоҷиканд, бисёр русанд, ҳамин хеле короче фиреб каресиян мардуми кантар соддарам, ҷавоное ки гуфтию гапҳо зинокорай. Аяд ҷиҳат аминҳоро хуб мекунану. Хай бод тоҷиканд, дилмон месӯза, бод ҳамин бора гап застем ки эҳтиёт шаванд. Ана баъд вақте ки пул надошта боша, маҷбур мекунанаш ҳуҷҷатош ай дасташ мешапан мегиранд, бо уҷа шиштагия гаррениё дадрини ҳамун ресторано. Тоҷикои худмон қати чечено я ҷоя будиянд ба баъзе маълумотҳо. Ана ҳуҷҷатҳоро ай дасти ҳамин бачаҳо мегирифтиянд, ҳуҷҷатошоно телефоншон ай дасташон мегирифтиянд, баъзеша ҷавоб медодиянд, баъзеша бо мегуфтиянд ки мераи 35,000 30,000 мебиёрӣ, ба ҳуҷҷатота мегирӣ. Ба наздикии як ҷавон ҳамин ҳодиса дар ғалтид занг зад мода, мо яду бародарои тоҷика роҳӣ кардем, рафтан хай гуфтию гапҳо ки кора ҳал карданд, ҳуҷҷатоша гирифтанд додану ва хостум ҳамин чиза ба сами шумо ҷавонои азиз расонида бошум ки дар мулки ғарибӣ эҳтиёт кунед. Занакҳоеро ки намедонед, намешиносен, қаттишон вақте ки даъватон мекунанд ягон ресторану столовӣ, наравен лучи наравен, барое ки мерен дар фиреб меғалтен, ба уҷа вақте ки пула дода натонен, уҷа ҳар якта шиштагӣ гуфтию гапҳо бо қаттишон ҳамун бозуча мозучаҳоро ҳам доранд. Маҷбурут мекунанд, платид мекунӣ, намеёӣ занг зан мегӯянд ягон ҷуръата ё занг зан ягон ёру рафиқта биёранд, наметонӣ. ҳуҷҷатота ай даст мегиранд, хита футбол мекунанд, ба сартон метиҳанд. Чанд каса шуд ҳамин кора каресиянд. Барои ҳамин эҳтиёт кунен, бо нагӯен ки нагуфтум то.